салом дӯстон ва боз як сайти дигар барои пул коркунӣ ба таври автоматӣ ссилка барои сайт дар поёни видео мешавад. Ва вақти мо регистратсия мекунем, мо дар якум персонажа бепул падарка метавонад ва ҳамин персонажи якум 30 рубл дар як моҳ ба мо фоида меёрад. Якне рӯзаш 1 рубли ба мо фоида меёрад ва ин персонаж бошад нархаш 10 рубл. Ва дар инҷа персонажҳое ҳастанд ки 180 рубл мода фоида меёрад дар як моҳ 50 рублай. Баъд ҳам қимат шида рафтан мегиранд. Ва инҷа персонажҳо бисёранд, чанд қадаре ки қимат шид ҳамон қадар фоида бисёртар меёрад. Ва агар шумо мехоҳед ки пул нагзаронед, бепул мақсадам хеле кор кунед, ба ҳамин персонаж метавонед кор кунед. Ҳар рӯз 1 рубли фоидатон меёрад. Ё тарзи дигари пулкоркунӣ бошад, серфинга интихоб мекунед. Ва дар инҷа моро сайтҳоро нишон додисай. Ҳар як сайти переход мекунем. 5 копейка рустем сайда мишкара зер мекунем ва моро сайти дигаре нишон метавад. Ина достижение окончания таймера 10 секунд ждат мекунем. Ва ина 10 секунд буд шид ва мо дар рақам нишон метавонем. Ситёрача якта бошад, яга интихоб мекунем. Дута бошад, ду. Яга интихоб мекунем ва ина 5 копейк дар баланси мо гузашта. Ва ин ози баланси ман 0 вақте ози перезагрузка метавонем браузера, баъд баланс мон зиёд мешавад. Ва ина 5 копейк шид. Метавонем дар инҷа ҳам кор кунем бо воситаи сриф. Агар бихоҳед ки пул бигзаронед, бо воситаи пул кор кунед, дар инҷа пополнита интихоб мекунед ва метавонед дар ҳамин кашлокҳо пулотона то есть пул бигзаронед дар ҳамин сайт. Ва ина кашлоки Payer, Equivalent, Kiwi, Yumani, Visa, Mir, Perfect Money, SBS, хайли ҳамин кашлокҳое ки дар инҷа десе метавонед дар ҳамин бо воситаи ҳамин кашлокҳо пул бигзаронед. Айна мисол Payer-а интихоб мекунед ва дар Payer минималкаш 1 рубл метавонед 1 рубл бигзаронед. Не ки 1 рубл кама, ками кам 10 рубл мегзаронед ва персонажҳоро мехаред. Ва барои пултона гирифтан Vivesti-ра интихоб мекунед ва дар инҷа бо ҳамин кашлокҳоро нишон додагият ки дар кадом кашлокҳо пулотона метавонед бигиред. Ва ина кашлоки Payer, Equivalent, Kiwi, Mir, Visa, Mastercard ҳастай. Дар ҳамин кашлокҳо шумо пулотона гирифтан метавонед ва минималкаш яъне ки 1 рубл кор кардед метавонед дар Payer бигиред. Дар Equivalent бошад 10 рубл, Kiwi 500 рубл ва картҳо бошанд 1000 рубл. 1000 рубл кор кардед дар картҳо метавонед бигиред. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.